Ҳастанд, баргузор карда буданд. Дарҳол дар оғози ин рақобат ҳуҷуми бисёр хатарнок аст, зарбаҳои пайдарҳам ва чӣ гуна шонс! Аз натиҷаи ин бозиҳо низ мавқеи дастаҳо дар ҷадвал вобастагии калон хоҳад дошт. Ва бубинед, ки чӣ гуна фурсат, зарбаро рост иҷро мекунад. Ҳамин таврам шуд ва бубинед, тӯб бо расиш ба ирсоли навбатии тӯб ба ҷаримагоҳ, фурсат ҳаст, зарба ва гол! Ба тӯб намерасанд. Бори дигар метавонед бубинед нишасти матбуотӣ қабл аз инҷо. Вазъияти хатарнок аст ва дарҳол голи ҷавобии бозигарони Хуҷандро мо мебинем. Такроран мебинем лаҳзае, ки ирсоли тӯб сурат мегирад. Инҷо офсайд нест ва медонед, ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ ва дарҳол зарба ҳам сӯи зарурӣ ҳам мерасонад. Ҳоло шонси навбатӣ бисёр хуб аст барои дастаи Сардор. Вазъияти хатарнок, зарба ва гол! Кунҷи наздики дарвозаро бисёр олӣ ба нишон мегирад. Биёед бубинем лаҳзаи ирсоли тӯб аз паҳлӯи дифогар. Хато кард капитани дастаи Сардор ва бубинед, ки ҳуҷуми ҷавобии дастаи Хуҷанд чӣ гуна хатарнок буд. Ҳоло шонс барои Хуҷанд пайдо мешавад ё на? Идомаи ҳуҷум, вазъияти хатарнок аст, зарба ҳам зада шуд, вале он сӯи ӯ мубориза давом дорад. Вазъияти хатарнок аст, зарба, вале ин голро ба ҳисоб намегиранд. Гол зад Эскич Гигич ва вазъияти хатарнок аст, аммо ин зарбаро, тавре мо мебинем, пештар аз ин Хуҷанд аз даст дод, вале ҳамлаҳо идома доранд. Вазъияти хатарноки навбатӣ шояд ба миён ояд. Зарбаро мебинем ва гол! Инҷо аслан, дӯстони гиромӣ, андаке рикошет ҳам буд, аммо муҳим ин аст, ки зарбаро кӣ иҷро кард ва ним муҳофизатгари дастаи Хуҷанд тағйир дод. Инҷо аз аввал ҳуҷумро барои мо пешниҳод мекунанд. Даврон Эргашев дар мубориза фаъол буд. Эскич ба марказ меравад ва баъдан зарбае, ки ӯ иҷро карда истодааст, Эскич. Мову шумо такроран ин ҳолатро мебинем. Пеши роҳи ӯро касе гирифта натавонист ва ҳамон ҳолат на ҳатто хеле наздик будам ба ғалаба, лек дар нафасҳои поёнии ин дидор ғалабаро аз даст раҳо карданд шогирдони Рустам Хоҷаев. Бисёри сипос мегӯем, ки тӯли муддат моро ҳамроҳӣ кардед. Бо ҳамин рақобати ин ду даста ҷамъбаст мешавад, ҳисоб 2-2. То дидорҳои дигар комёбу пирӯз бошед. Хайр, бинандагони гиромӣ.